гулҷаҳон холматова дар радифи дигар бонувони хонашини маҳаллаи қайрағочии деҳаи ободони шаҳри Конибодом давоми 2 моҳ ҳунари қанодиро омӯхт. акнун ӯ ва ҳамроҳонаш аз уҳдаи таҳияи навъҳои зиёди ширинӣ мебароянд. ба гуфтаи Гулҷаҳон Холматова, роҳандозии ин гуна курсҳои омӯзишӣ дар маҳалли зист барои занҳои хонашини деҳот хело муфид аст. минбаъд ин кадбонуҳо, ки ҳунари волои қанодиро омӯхтанд, метавонанд барои дастурхони оила ва пеш бурдани рӯзгори хеш аз ин ҳунар истифода намоянд. من خانشین بودم. همین سیخی قنادی و سیخی دوزندگی کشاده شد برای شغل اهالی، برای معلم دهخان و برای معلم ما زلخمار خان هزار رحمتی کلام. ما بیکار بودیم، خانشین بودیم، پزندگی من آموختیم، همین چیزای خود ما پخته میتونیم. давоми 2 моҳ дар кумитаи маҳаллаи қайрағочии деҳаи ободони ҷамоати деҳоти пулотони шаҳри Конибодом 40 нафар бонувони хонашин ба курсҳои ройгони омӯзишии дӯзандагӣ ва қанод ошпаз ҷалб карда шуданд. ташаббуси мазкур дар чорчӯбаи лоиҳаи фаъолгардонии ташкилотҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ ба сифати шахсони амалкунанда дар соҳаи идоракунӣ, ҳисоботдиҳӣ ва амалӣ намоии лоиҳаҳо барои рушди минтақаҳои деҳот дар ҳамкорӣ бо хазинаи Авроосиёгии Осиёи Марказӣ Тоҷикистон бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо амалӣ шудааст. زنان و دخترانی همین دیهات بیکار بودند، جای کار نبود. ما همین تشکیل کردیم که سخی دوزندگی 20 نفر کتی، سخی پزندگی قنادی 20 نفر کتی تشکیل کردم. من امروز اینها همشون انتهای سپرده صاحبی کسب شدند. курсҳои омӯзишӣ моҳи сентябри соли равон оғоз гашта чанде қабл натиҷагирӣ карда шуд. омӯзишҳо дар ҳамкорӣ бо риёсати шуғли аҳолии шаҳри Конибодом роҳандозӣ гашта, давоми омӯзиш мутахассисони бо таҷриба ба бонувон маҳорати дӯзандагӣ ва қанодиро омӯзониданд. дар ҷанбас иштирокчиён намунаи маҳсулоти худро манзур намуда ҳамчунин имтиҳон супориданд. сипас ба 40 нафар бонувон сертификат супорида шуд. зикр гардид, ки минбаъд бонувон ҳунарҳои омӯхтаи худро самаранок истифода хоҳанд кард. صاحبی چنین کسب دوزندگی نمودند و منتداری خود را ما به تشکیل کنندگان خزینه اوراسیا و آسیای مرکزی تاجیکستان میرسانیم. ما در دوام 2 ماه چیزی که ما دوخته نمیتوانستیم، برده نمیتوانستیم آموختیم. иштирокчиён дар суҳбатҳо баён доштанд, ки омӯхтани ин ё он ҳунар барои бонувоне, ки дар деҳа зиндагӣ менамоянд, аҳамияти хоса дорад. қисме аз онҳо нақша доранд, ки минбаъд дар марказҳои хизматрасонӣ ва ё сехҳои дӯзандагӣ фаъолият намоянд. ҳамчунин онҳо метавонанд, ки баҳри дастурхони сокинони шаҳр дар тӯю маъракаҳо анвои гуногуни шириниро омода созанд. мо тӯли ҳамин 2 моҳ ҳамин духтарои бекори ҳамин маҳаллакати курси ошпаз қанодиро тамом карда имрӯз صاحبی شهادتنامه شدیم. ما میخواهیم آینده همین خلق و خدمتکاره توی مرکزشون و همین چی که میتونیم پخته دسترس نماییم. با آینده دیگه کسبایم آموخته یادگیران است. زنهای بیکاری محله مثال آرایشگر شوند، چپان دوزند، من توپی دوزند، اگر چیوری خونده تمام کرده با این ویشم اگر وای بمونند، ما میخواهیم آینده هر خیل کسب‌های یاد گیریم. боиси зикр аст, ки дар доираи лоиҳа ва бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ дар кумитаи маҳаллаи қайрағочии деҳаи ободони ҷамоати деҳоти пулотони шаҳри Конибодом 2 адад сехи хурди дӯзандагӣ ва қанодӣ ташкил карда шудааст. дар назар аст, ки то охири соли равон тибқи лоиҳа 5-6 нафар бонувон дар сехҳои қанодӣ ва дӯзандагӣ бо ҷои корӣ таъмин карда мешаванд. боиси зикр аст, ки аз тарафи ҳукумати кишвар низ солҳои охир ба рушди деҳот ва беҳтар гаштани вазъи зиндагии аҳолии он тадбирҳои муассир роҳандозӣ гашта, дар ин радиф бархе аз ташкилотҳои ҷамъиятӣ низ баҳри сам гузоштан дар пешрафту рушди соҳаҳои мухталифи деҳот талош менамоянд. ташкилоти ҷамъиятии имдоди ғайратро, ки дар шаҳри Конибодом фаъолият менамояд, метавон дар ин радиф зикр намуд. то кунун лоиҳаҳои мухталифи ин ташкилот дар самти рушди ҳунармандӣ ва сайёҳӣ, забономӯзӣ, рушди маҳал ва ғайра амалӣ гаштааст, ки ҳар кадоми ин лоиҳаҳо нишондиҳандаҳои назаррас доранд.